ба соли хониши нав на танҳо хонандагон балки омӯзгорон низ омодагии ҷиддӣ доранд. муаллимон имрӯз дуюм бора ба мизи хонандагон нишастанд. онҳо низ шогирд ҳастанду дарси технологияи иттилоотиро меомӯзанд, зеро системаи нави таълим услубҳои худро ҷорӣ намудааст. акнун ҳар як омӯзгор дар раванди дарси худ аз тахтаи электронӣ ва компютеру проектор истифода мебарад. аз санаи 15 то 30 август тибқи иҷроиши як мактуби вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимии миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ курсҳои такмили ихтисос оид ба баланд бардоштани савияи дониши техникии омӯзгорон гузашта истодааст. ин курсҳои такмилӣ дар мактабҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ дар дараҷаи баланд ташкил ва гузаронда шуда истодааст. дар муассиса ҳоло 70 нафар омӯзгорон фаъолият мебаранд. новобаста аз собиқи корӣ дар муассиса курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзиши фанҳои дақиқ ва компютер ба роҳ монда шудааст. бинобар ин ҳамарӯза то оғози соли таҳсили 2022-23 дар муассиса курсҳои кӯтоҳмуддат мо ташкил намудем ки севии дониши ҳамаи омӯзгорон баҳри иҷроиши кор бо компютер ривоҷ дода шавад. дар муассиса ду кабинети технологии информатсионӣ фаъолият мебарад ки шумори компютерҳо ба миқдори хонандагон басанда аст рӯи меъёрҳое ки вазорат талаб кардааст ва ҳамаи онҳо коршояд ҳастанд. ангуштоне ки барои доштани хома ва навистан бо он одат кардааст, ҳоло оҳиста тугмачаҳои клавиатураи компютерро пайдо намуда истодааст. ҳоҷи хоҷа Искандаров наздики 50 сол мешавад ки дар мактаб фаъолият мебараду омӯзгори фанни касбу ҳунар аст. ӯ хуб дарк менамояд ки ба хонандагон танҳо истода дарс гуфтан шавқовар нест. бинобар ин муаллим кор бо компютерро омӯхта истодааст ва мехоҳад дар оянда чунин компютерро омӯзад ки имрӯз бо болғаву арра кор менамояд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақими 29 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ барои соли хониши нав омода аст ва гарчанде ҷавоно муассисаро фаъолият бурда истода бошанд, лек мегӯянд пирон таҷрибаи кулли дошта бошанд ҳам, лек имрӯз мо бо такмили ихтисор кор дорем. такмили ихтисос оид ба технологияи нави муосир омӯхта истодаем. гарчанде таҷрибаи педагогӣ зиёд дошта бошем, мо замонаро бо технологияи имрӯзия бояд тараққӣ такмил диҳем. дар тамоми ҷумҳурӣ омӯзгороне ки дониши сусти технологияи информатсионӣ доранд сари мизи хонандагон нишастанд, зеро замона тақозо дорад ки онҳо чун шогирдонашон усули кор бо тахтаи электрониву проектор ва ҳам компютеру смартфонро омӯзанд. барои насли калони омӯзгорон қолиби таълимии гузаштаро шикаста ба муҳити дигар гузаштан душвор аст. бо баробари ин онҳо кӯшиш доранд ки чун ҷавонон дониши техникии худро баланд намоянд, зеро дар оянда барои гузаштани дарсҳои онлайнӣ кӯмак мерасонад. дарсҳои такмили ихтисоси техникӣ то санаи 30 август идома меёбад. гузориши Фаррух Усмонов аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои барномаи иттилоотии Навид.